дар ҳошияи иқдоми раиси шаҳри душанбе муҳтарам рустами эмомалӣ ки пешниҳод намуданд душанберо ба шаҳри сабз табдил медиҳем, имрӯзҳо бо амалӣ намудани tashabbusҳои созанда, баргузории озмунҳо, аз ҷумла сайри гули лола, шинонидани дарахтони ороишиву сояафкан ва гулу буттаҳои зиннатбахш, гулгашту хиёбонҳо ва боғҳои фарҳангию фароғатӣ ҳусну таровати хоса гирифта, дар маҷмӯъ ба симои шаҳри душанбе шукӯҳу ҷилои тоза бахшиданд. дар ин радиф корхонаи воҳиди давлатии таҷрибавии илмию истеҳсолии сабзкори мақомоти иҷроияи ҳокимияти давлатии шаҳри душанбе ки дар он гулҳои гуногун парвариш мешаванду аз заҳмати мутахассисону кормандони ин коргоҳ гӯшаву хиёбонҳо ва канори кӯчаҳои шаҳри душанбе зебу зиннат меёбанд, бо дастгирии бевоситаи раиси шаҳри душанбе муҳтарам рустами эмомалӣ бунёд гардида фаъолият менамояд. корхонаи мо бо дастгирии бевоситаи муҳтарам раиси шаҳр Рустами Эмомалӣ имконият пайдо шуду дастгирӣ кардан гармхонаи нави замонави кардан гармхонаҳоро мо таъмир кардем. мо имконият дорем ки дар ҳамин соли бахшида ба ҷашни 30-солагӣ имконияти 10 миллион гул истеҳсол карданро дорем ки аллакай дар якум марҳилаш 2 миллионша истеҳсол кардем. аллакай 1 миллион гули дигар баъзеш пештар баъзеш пасттар омода шуда истоданд. бо тухмиҳое ки коридем вақте ки инора бар кӯчаву хиёбонҳо мекӯчонем вай муддати 1.5 моҳда мерасад, чунки мо вай барвақтарак бо мавзее ки мо тухмӣ мекорем мавзеаш дигар аст. дар уҷа мисол ғунҷоиши гул бисёр аст, бози аз сабабе ки то гармӣ шудааст дигар ҳоҷати дар гармхонаҳо нигоҳ доштани тухмиҳоро нест. мо ҳамира марҳила ба марҳила гармхонаҳо бекор намемонанд. бозир бо дастгирӣ бевоситаи раиси шаҳр гармхонаи тобистона карда истодаем ки дар берун аллакай омода шудааст, то ахири моҳро анҷом метем ки дар он ҷо 4600 метри мураббаъ гармхонаи тобистона ки бо сеткаҳову бо обшапакҳо ки дар вақти тобистон гулро аз нурии офтоб эмин медорад омода карда истодаем ки зиёда аз 1.5 миллион гули дигар дар он ҷо гул парвариш карда мешавад ки ҳоло он ки мо ҷое ки ҳозира тайёр дорем қариб як марҳилада мо қариб 2.5 то 3 миллиона мекардем. ин гармхонае ки тобистонае ки мо ҳозир сохта истодем то ахири моҳро анҷом меёбад, дар ин мо метавонем ки бо 1.5 миллион гули дигар истеҳсол кунем. бо дастгирии бевоситаи раиси шаҳри душанбе муҳтарам Рустами Эмомалӣ дар масоҳати 1800 метри мураббаъ гармхонаи наву замонавӣ бунёд гардидааст ки дар он ҳамаи имкониятҳо дар тамоми фасли сол барои нигоҳубин ва парвариши гулҳо муҳайё гардидааст. барои мавсими фасли баҳори сабзкор аз ин корхона 24 намуди гулҳо ба миқдори қариб 2 миллион бех ба гӯшаву хиёбонҳо ва боғҳои шаҳри душанбе кӯчонида шудаанд. ҳоло ба миқдори беш аз 1 миллиону 700 ҳазор дона гул боз барои кӯчонидан ба боғҳо ва гулгашту хиёбонҳои шаҳри душанбе омода мебошад. ҳамзамон марҳилаи дуюми парвариш аллакай оғоз гардидааст. мо имрӯз шукрона аз он мекунем ки бо дастгирии раиси шаҳр муҳтарам Рустами Эмомалӣ кор ба фаъолият дорем, ҷои кор дорем ва маош мегирем. дар корхонаи мо зиёда аз 30 нафар занҳо кор ва фаъолият доранд, бо маош таъминанд ва мехостам ки занҳое ки хонашинанд метавонанд омада ба корхонаи мо ба кор дароянд. дар як гектар гармхонае ки омода ҳаст барои зимистон мисол бо гармӣ таъмин аст, мо зиёда аз 2 миллиону 200 дар як марҳила тайёр кардем. аз ин 1 миллиону 700 ҳазорша дар раёсати истифодабарии роҳҳои ноҳияо шаҳри душанбе боғу гулгаштҳо кӯчонида шуд. гулпарварон иброз доштанд ки пештар гулҳои барои шинонидан тайёр аз хориҷи кишвар ворид мешуданд ки ин хаҷ ва вақти зиёдро талаб мекард. ҳоло бошад дар кишвари худамон аз тухмӣ то ба кӯчонидан парвариш карда мешаванд ки аз ҳар ҷиҳат манфиатовар мебошанд. гармхонае ки мо ҳоло қарор дорем дар ин гармхона 1800 метри мураббаъ масоҳати гармхона мебошад ки дар ин зиёда аз 400 ҳазор дона гул ҷойгир мешавад ки вобаста ба ҳаҷми ҳамон тӯбакҳое ки ҳаста вобаста ба ҳамон аст. тӯбаке ҳаст ки ҳаҷми 8 ба 8 аст ки вай ғунҷоишаш дар 1 метри мураббаъ 289 дона меравад. тӯбакҳое ҳаст ки ҳаҷмаш 9 ба 9 аст, 10 ба 10 вобаста ба ҳаҷми ҳамон тӯбакҳо ғунҷоиши гармхонада ҷойгиршавии гул вобастагӣ дорад. дар ҳамаи масоҳати 1800 метри мураббаъе ки ҳозир мо қарор дорем зиёда аз 420 ҳазор дар як марҳила гул истеҳсол карда мешавад. тӯбаке ки андозаш 8 ба 8 аст зиёда аз 289 дона мебарад дар 1 метри мураббаъ.
ана тубаке ки андозаш 9 ба 9 аст вай 256 дона меравад. тубаке ки андозаш 10 ба 10 аст 225 дона меравад. гармхонае ки ҳоло мо қарор дорем ҳамин гармхона 1800 метри мурабба мебошад. зиёда аз 300 метри мураббаи инро роҳраво мегиранд. ҷое ки муайян мешавад барои парвариши гулҳо 1500 метри мурабба аст ки дар ин ҷо зиёда аз 400 то 460 ҳазор дона гул мо дар як марҳила имконияти парвариш кардан дорем. корхонаи воҳиди давлатии таҷрибавии илмии истеҳсолии сабзкори мақомоти иҷроияи ҳокимияти давлатии шаҳри Душанбе ки бевосита таҳти роҳбарӣ ва сарпарастии раиси шаҳри Душанбе муҳтарам Рустами Эмомалӣ аз нав таҷдид гардид, бунёд гардид ва дар ҳудуди ин корхона чанд гармхонаи дигар ки барои парвариши гулҳо пешбинӣ шудааст бунёд гардид ва ин барои сабзу хорам кардани шаҳри Душанбе воқеан заминаи мусоид гузошт. аз ҷумлаи корхонаҳое ҳаст ки дар бо гул таъмин намудани гулгаштҳо ва хиёбонҳо ва боғҳои шаҳри Душанбе муваззаф мебошад. дар марҳилаи имсола кормандони ин муассиса фаротар аз 4 миллион тухми гулро парвариш карданд ва фақат дар мавсими баҳорӣ аз ин корхона қариб 2 миллион бехгул ба боғҳо ва гулгаштҳои шаҳри Душанбе кушонида шудааст. ҳамзамон бештар аз 1 миллиону 700 бехгули дигар барои кушонидан омода мебошад. инчунин кормандон ба марҳилаи дуюми парвариши гулҳо аллакай оғоз карданд. ифтихор аз сокини пойтахт будан масъулиятамонро ҷиҳати риояи фарҳанги шаҳрнишинӣ бештар мегардонад ки он дар муносибати ҳамарӯзаи мо ҷиҳати тозаву озода нигоҳ доштани шаҳри Душанбе зоҳир мегардад.